پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барнома ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо ва манзураи шумо мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. парвариши сабзавоти тару тоза дар ҳама фасли сол, меҳнати деҳқон, технологияи муосир ва таъмини бозори дохилӣ, рушди соҳаи кишоварзӣ кафили таъмини амнияти ғизоӣ дар кишвар. симои нави меҳан бо талоши муштарак, заҳмати созанда ва иродаи қавӣ мо ояндаи дурахшони кишварро месозем. раванди корҳои созандагӣ дар кишвар. имконияте ки ояндаро месозад. грантҳои президентӣ, дастгирии воқеии ғояҳои нав, ташаббусҳои созанда ва ҷавонони фаъол, илм, фарҳанг, соҳибкорӣ ва рушди ҷомеа ҳама дар маркази таваҷҷӯҳи давлат. бо грантҳои президентӣ қадами устувор ба сӯи муваффақият бигузор. дастрасии устувор ба нерӯи барқ сатҳи зиндагии мардумро баланд мекунад ва роҳҳоро барои имкониятҳои нав мекушояд. амалишавии ҳадафҳо дар самти расидан ба истиқлолияти энергетикӣ. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. аз соли 2025 ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ нисбат ба соли 2024 9.5% зиёд гардида, бо амалисозии тадбирҳои зарурӣ сатҳи таъминоти аҳолӣ бо маҳсулоти худӣ беҳтар гардонида шуд. сафарҳои пайваста ва дастуру роҳнамоиҳои пешвои миллат. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои кишвар ва боздид аз заминҳову тавсияҳои судманд ба кишоварзон ба рушди воқеии соҳа замина гузоштааст. ҳикматулло Назарзода гузориш медиҳад. таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буда, татбиқи пурраи он бо роҳи рушди соҳаи кишоварзӣ амалӣ мегардад. соли 2025 ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ 84.6 миллиард сомониро ташкил дода, афзоиши он нисбат ба соли 2024 9.5% таъмин гардид. дар доираи барномаҳои давлатӣ ва стратегияҳо дар соли 2025 барои пешрафти ин бахши муҳими иқтисоди миллӣ, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ намуд. татбиқи стратегия ва барномаҳои қабулнамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2025 рушди нишондиҳандаҳои соҳа баръало таъмин гардид. ҳаҷми истеҳсолоти маҳсулотҳои растанӣ, парварӣ ва чорводорӣ аз қабили таъмин гардидани истеҳсоли пахта нисбати соли гузашта 1.5 баробар, истеҳсоли картошка, сабзавот ва дар баробари истеҳсоли гӯшт, шир ва тухм барои рушди нишондиҳандаҳои соҳа мусоидат намуданд. давоми соли 2025 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафарҳои корӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар бо рафти иҷрои барномаҳои давлатӣ дар соҳаи кишоварзӣ, аз ҷумла бо вазъи зироаткорӣ, моҳипарварӣ, боғдорӣ, парвариши занбури асал, чорводорӣ ва паррандапарварӣ дар як қатор хоҷагиҳои кишоварзӣ шинос шуданд. ҳамасола дар ҷумҳурии азизи мо як семинар машварати кишоварзон ва фаъолони кишвар
баргузор мегардад. Дар кори он соли 2025 низ пешвои муаззами миллат иштирок карданд, суханронӣ карданд, таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба рушди соҳаҳои бисёрам асосии иқтисоди миллӣ, саноат, кишоварзӣ ва дигар соҳаҳо равона карда, бартариҳоро гуфтанд ва камдиҳоро низ пеш оварданд. дар рафти кори семинар таъкид бар он шуд ки мо бояд ба кишти зироатҳои баҳорӣ, кишти тирамоҳӣ, рушди соҳаҳои ғаллапарварӣ, пахтапарварӣ аҳамияти ҳамаҷониба диҳем. ҳамзамон барои таъминоти аҳолӣ ва расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии миллии кишварамон, ин таъмини амнияти ризуқоварӣ, мо бояд ба гирифтани дусти ҳосил аз майдонҳое ки дар ихтиёрамон аст бояд камари ҳимат бандем. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбатҳо таваҷҷӯҳи масъулини соҳаро ба масъалаи обёрии заминҳо, аз ҷумла бунёду ба истифода додани хатҳои нави интиқоли об, аҳамияти кишти такрорӣ, рушди пахтакорӣ ва дигар зироат ҷалб намуданд. омилҳои дигар барои рушди нишондиҳандаҳои соҳа ки дар соли 2025 истеҳсоли гӯшти парранда нисбат ба соли гузашта 7.2% ва истеҳсоли тухм ба 12.1% зиёд гардиданд, ин бевосита ҳамон имтиёзҳои қабулнамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушд додани ин соҳа мусоидати худро расонид. дар баробари рушду пешрафти соҳа соли 2025 сокинони кишвар дар заминаи дастуру роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастовардҳои арзандаи кишоварзӣ дар арсаи ҷаҳон низ ноил гардиданд. тамоми он дастуру супоришҳое ки пешвои муаззами миллат дар соли 2025 дар соҳаи кишоварзӣ доданд, он равона карда шудагӣ аст ба ҳалли яке аз масъалаҳои асосӣ, таъмини амнияти озуқавории кишвар, бештар истеҳсол кардани маҳсулотҳои ватанӣ, таъмини аҳолӣ бо маҳсулотҳои тару тозаи сифатан баланд, ташкили ҷойҳои корӣ ва ин моро водор менамояд ки аз ҳарвақта бештар фаъолият намоем ва тавонем ки аз он замине ки мо дусе ҳосил мекунем аллакай 3-4 ҳосил гирем. 8 июли соли 2025 дар шаҳри Рими ҷумҳурии Италия дар ҷаласаи гурӯҳи илмиву машваратии Созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид дарраи алмосии шаҳри Ҳисор гӯсфанди зоти ҳисорӣ ва ангури тоифии гулобӣ аз ҷониби Созмони озуқаворӣ ва кишоварзии Созмони Милали Муттаҳид расман ба феҳристи низоми мероси кишоварзӣ дорои аҳамияти ҷаҳонӣ ворид карда шуд. Ин рӯйдоди таърихӣ барои кишвари мо шарафи бузург буда, Тоҷикистонро ба қатори давлатҳое шомил намуд ки дорои низоми нодири аграрӣ бо арзиши ҷаҳонӣ мебошанд. фикр мекунам ки ин нишондоди бисёр ҳам муҳим аст ва мақому мартабаи Тоҷикистонро дар байни дигар давлатҳое ки ба ҳамин низом ворид шудагӣ аст баробар менамояд. ҳамаи дастовардҳои соли 2025 дар соҳаи кишоварзӣ дар роҳи расидан ба ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар баҳри таъмини амнияти озуқаворӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, афзоиши маҳсулоти ватании ивазкунандаи воридот ва содироти бештари маҳсулот ба хориҷ равона гардиданд. моҳипарварӣ яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ буда истифодаи имкониятҳои табиӣ барои афзоиши истеҳсоли маҳсулоти парҳезӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат менамояд. дар шароити шаҳри Турсунзода дарёҳо барои ташаккули моҳипарварӣ ва ҷалби ҷаҳонгардону рушди сайёҳӣ истифода мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. ташкил намудани хоҷагиҳои муосири моҳипарварӣ на танҳо ба афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ мусоидат мекунад, балки барои ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ низ заминаи мусоид фароҳам меорад.
хоҷагии моҳипарварии аҳмад гулмоҳии шаҳри турсунзода бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ соли 2018 таъсис ёфтааст. сол то сол бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат ҳаҷми истеҳсоли гулмоҳӣ дар хоҷагии мазкур зиёд гардида, хоҷагидорон имрӯзҳо содироти гулмоҳиро ба шаҳру ноҳияҳои кишвар ба роҳ монданд. дар ин баробар масъулин аз ҳисоби даромадҳои хоҷагии худ барои сокинони деҳаи дурдасти лабиҷӯи ҷамоати деҳоти қаратоғ як муассисаи таълимӣ сохта ба истифода доданд. ҳоло бошад дар ин мавзеъ сохтмони 2 меҳмонхона барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ идома дошта то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ба истифода дода мешавад. ба гуфтаи мутахассисон, рушди моҳипарварӣ ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ, баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва ғанӣ гардонидани инфрасохтори сайёҳӣ мусоидат мекунад. бояд гуфт ки таваҷҷӯҳи сайёҳон ба маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза рӯз ба рӯз меафзояд. аз ин лиҳоз масъулин оянда низ самти фаъолияти худро васеъ намуда барои рушди соҳаи моҳипарварӣ шароиту имкониятҳои аз ин ҳам беҳтару хубтарро муҳайё месозанд. дар доираи тадбирҳои созандагӣ ҷиҳати мутобиқ намудани роҳҳои маҳаллӣ ба стандартҳои муосир дар ноҳияи Ванҷ корҳои назаррас амалӣ мегарданд. бо супориши бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз моҳи августи соли 2025 корҳои бунёдӣ дар роҳи маҳаллаи ҷамоати деҳоти Язгулом оғоз ёфта то имрӯз қитъаи роҳ аз деҳаи Дашт то деҳаи Вишхарв пурра мунфарш гардидааст. ҳоло корҳои тахту ҳамворкунии роҳ то деҳаи Дурдасти Зайч ки дар маҷмӯъ 35 километрро ташкил медиҳад бо маром идома дорад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо иқдоми давлату ҳукумати мамлакат ва дар заминаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои охир дар ҳамаи гӯшаву канори кишвар корҳои азими ободониву созандагӣ амалӣ гардида истоданд. дар меҳвари ин сиёсати созанда пеш аз ҳама беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагии мардум, таъмини шароити мусоиди иҷтимоиву иқтисодӣ ва фароҳамсозии имкониятҳои нав барои рушди минтақаҳои дурдаст қарор дорад. аз ҷумла дар ноҳияи Ванҷ бо дастуру ҳидоятҳои хиратмандонаи пешвои миллат тадбирҳои муҳими бунёдӣ рӯи даст гирифта шуданд. яке аз ин иқдомҳои муҳим сохтмон ва мунфаршкунии роҳ аз даромадгоҳи деҳоти Язгулом то деҳаи Дурдасти Зайчи ҷамоати деҳоти Язгулом мебошад. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар ин масири роҳ бо сатҳу сифати баланд ва суръати назаррас идома дошта аз қисмати деҳаи Дашт то деҳоти Вишхарв ки 18 километрро дар бар мегирад ба ҳолати имрӯза мунфаршкунии роҳ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шудааст ки ба рафтуомади бемамонияти воситаҳои нақлиёт ва ҳаракати онҳо дар ин масир мусоидат хоҳад кард. сохтмони роҳ дар деҳоти ҷамоати деҳоти Язгулом танҳо як лоиҳаи муқаррарии инфрасохторӣ нест, балки он аҳамияти ҳаётан муҳими иҷтимоиву иқтисодӣ дошта бари беҳтар гардидани роҳҳо, пулҳои мошингузар ва рафтуомад байни ҷамоату маркази ноҳияро осон намуда имконияти зудтар расондани кӯмаки тиббиро фароҳам меорад ва ба ин васила дастрасии аҳолиро ба муассисаҳои маорифу фарҳанг беҳтар ва рушди савдои дохиливу ҳамкориҳои иқтисодиро таъмин мекунад. ғамхориҳои пешвои миллат дар самти роҳсозӣ на танҳо ба беҳбудии зиндагии мардум равона шудааст, балки як қисми муҳими стратегияи рушди мунтазами тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ба шумор меравад. зеро роҳҳои босифат омили асосии пайванди устувори минтақаҳои дурдаст бо маркази вилоят ва кишвари маҳбубамон Тоҷикистон мебошад ки ин таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои беназири сарвари давлатро сокинони ҷамоати деҳоти Язгулом хуш истиқбол менамоянд. айни ҳол сохтмони мазкур дар деҳаи Зайчи ҷамоати деҳоти Язгулом идома дорад. бояд қайд кард ки 14 километр мунфарш карда шудааст ба ҳолати имрӯза ва боқимонда роҳ бо сатҳи баланд идома дорад. сохтмончиён айни замон дар ҳар масири роҳ ба бунёду тахту ҳамворкунии роҳ машғул буда ин иқдомро аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати беҳбудии рӯзгори мардум арзёбӣ менамоянд. бояд гуфт ки дар заминаи дастгириҳои рӯзафзуни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯъ 35 километр роҳ аз даромадгоҳи ҷамоати деҳоти Язгулом то деҳаи Дурдасти Зайч мунфарш карда мешавад ки аз ин миён аллакай 18 километр пурра ба талаботи имрӯзаи роҳсозӣ ҷавобгӯ мебошад. бунёди роҳҳои босифат, сохтмони пулҳои нави муосир ва дигар иншооти инфрасохторӣ дар ҷамоати деҳоти Язгулом барномаи бузурги давлатӣ буда дар тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон бо пайгирӣ амалӣ мешавад. боиси қайд аст ки сохтмон ва мунфаршкунии роҳи ҷамоати деҳоти Язгулом ва аз навсозии кӯпруки пиёдагарди деҳаи Зайч як иқдоми муассир дар роҳи татбиқи сиёсати бунёдкоронаи давлат буда аҳамияти он танҳо дар ҳалли масъалаи нақлиёт маҳдуд намешавад,
балки ба тавсеяи имкониятҳои иқтисодӣ, иҷтимоиву фарҳангӣ ва сайёҳии тамоми ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мусоидат хоҳад кард. соли 2025 дар ҷумҳурии тоҷикистон 236 километр роҳ мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ сохта ба истифода дода шуд. ҳоло бошад ба хотири беҳтар намудани ҳолати шоҳроҳҳо ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон татбиқи 16 лоиҳаи давлатии сармаягузорӣ ҷараён дорад. марҳилаи якуми таҷдиди роҳи мошингарди Гулистон Фархор 5 дӯстӣ бо дарозии 33 километр аз ҷумлаи ҳамин лоиҳаҳо маҳсуб меёбад. ҳамкорони мо аз рафти сохтмони роҳ гузориш медиҳанд. ин даромадгоҳи маркази ноҳияи Фархор аст ва бо гирифтани хок аз ду ҷониб имконият барои ҳаракати хуби нақлиёт таъмин шудааст. дар гузашта паҳнои асфалт дар ин ҷо танҳо 6 метр буд ва ҳоло бошад паҳнои умумии роҳ ба 27 метр расидааст ки аз ин 15 метраш асфалтпӯш гардидааст ва барои ҳаракати 4 қатори нақлиёт имкон фароҳам шудааст. ҳамзамон дар ин баробар аз ду ҷониб барои пиёдагардон роҳ сохта мешавад. дар маҷмӯъ дарозии умумии роҳи Гулистон Фархор 33 километрро ташкил медиҳад ва ҳоло кор тақрибан дар 15 қида ҷараён дорад. ҷалби тақрибан 200 коргару мутахассис ва истифодаи наздики 50 техникави механизмҳо барои иҷрои саривақтии нишондодҳои лоиҳавӣ мусоидат намудааст. марҳилаи якуми таҷдиди роҳи мошингарди Гулистон Фархор 5 дӯстӣ мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ сохта шуда барои дастрасӣ ба масирҳои кишварҳои дигар ва бандарҳои ҷаҳонӣ аҳамияти муҳим дорад. бо назардошти ҳамин таваҷҷӯҳ ба сифат равона карда шудааст ва ҳар масолеҳе ки дар сохтмон истифода мегардад дар ҳамин озмоишгоҳ санҷида мешавад. мақсад ба иҷрои супориши ҳукумати кишвар таъмини устувории роҳ ва солиёни зиёд дар ин самт хизматрасонӣ кардан ба мардум равона гардидааст. ҳар як маводи сохтмонро дар ин ҷо оварда аз санҷиш мегузорем, баъдан дар сохтмон иҷозат метиҳем. дар хисlatҳое ки сохтмон тамом мешавад дар он ҷо низ аз санҷиш мегузорем, мувофиқи талабот ки бошад мо иҷозат метиҳем. дар масири Гулистон Фархор бунёди 9 пул бо дарозии 260 метр ба нақша гирифта шудааст ки ҳоло дар онҳо арматурбандӣ, бетонрезӣ ва дигар корҳо идома дорад. бунёди ҷурборҳои обпартҳо, хобондани тахтасангҳои канорӣ ва омода кардани қабати поёнии роҳ барои хобондани асфалт тибқи талаботи лоиҳавӣ анҷом дода мешавад. ҳамарӯза шағал дастрас ва дар шафати роҳ захира карда мешавад ки мақсад омодагии сатҳи баланд барои асфалтпӯшкунӣ ва вусъати кор дар давраи баъдӣ арзёбӣ мешавад. дар корхонаи истеҳсоли асфалт бошад ба қадри зарурӣ масолеҳ захира гардидааст. ҳоло дар маҷмӯъ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади беҳтар кардани ҳолати шоҳроҳҳо ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон татбиқи 16 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ идома дорад ки Гулистон Фархор аз ҷумлаи он мебошад. истифодаи техникаю таҷҳизоти муосир ва ҷалби мутахассисони баландихтисос барои таъмини вусъати сохтмон мусоидат намудааст. ҳадафи кормандони маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ ба иҷрои босифати кор ва қабл аз муҳлат ба анҷом расонидани сохтмон равона карда шудааст. дар маҷмӯъ дар лоиҳа зиёда аз 200 нафар кор мекунанд, ҳам ба ҳайси муҳандис ҳам ба ҳайси кормандони оддӣ. мақсади мо ин аст ки мо удадурои худро иҷро кунем ва роҳро бо сифати баланд супорем. фармоишгари иншоот вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон буда аз ҷониби маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ амалӣ карда мешавад. корҳои мунфаршкунии қабати якуми роҳ аз километри 15 то километри 29 иҷро гардида дар ин масир ронандагону мусофирон аз хизматрасонии сатҳи баланди роҳдорӣ баҳраваранд. ин роҳ аҳамияти баланди иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дошта барои густариши тиҷорати байнидавлатӣ ва рушди сайёҳӣ такон мебахшад. ба шаҳри Душанбе ба шаҳри Кӯлоб сафар мекардем. бисёр як ҳолати ногувор буд. роҳе буд ки ҳамарӯза мошинҳо таъмирталаб мешуданд аз роҳи пешин бениҳоят дар сатҳи баланд. инчунин дар қисматҳое ки як қабат асфалтпӯш шудааст аллакай шиноидани ниҳоли дарахтони ҳамеша сабз идома дорад. дар ин давра анҷоми тадбирҳои сабзгардонӣ метавонад устуворӣ ва сабзиши ниҳолонро таъмин намояд. ҳамчунин бунёди роҳи деҳаи сомониёни ноҳияи Фархор бо дарозии 9.5 километр ва паҳнои 8 метр анҷом ёфтааст. дар ин масир дар гузашта ронандагону мусофирон танқисӣ мекашиданд. ҳоло бошад мутобиқ ба талаботи лоиҳавӣ имконият барои ҳаракати нақлиёт таъмин аст.
бунёди марҳилаи якуми таҷдиди роҳи гулистон фархор панҷдӯстӣ яъне то маркази ноҳияи фархор на танҳо имкониятро барои рафтуомади сокинони маҳаллӣ ба талаботи муосир мутобиқ мегардонад, муҳимтар аз ҳама ҷиҳати ба кишвари транзитӣ табдил ёфтан, афзоиши боркашонии байналмилалӣ тавассути қаламрави тоҷикистон ва беҳтар шудани имконият барои дастрасӣ доштан ба бандарҳои ҷаҳонӣ мусоидат мекунад. наврусиҳои азизулло, раҷабалӣ маҳмадалӣ, ахбор. сокинони ноҳияи қубодиён бо иштироки фаъолона саҳми худро дар ободу зебогардонидани шаҳраку маҳалла мегузоранд. дар ноҳия ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба рушди деҳот ва беҳсозии инфрасохтори соҳа афзалияти бештар дода мешавад. вобаста ба рушди маҳал ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар ноҳияи қубодиён корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо маром идома дорад. ин тадбирҳои муҳиму фарогир бо ҳадафи беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагии сокинон роҳандозӣ шуда тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқро фаро мегиранд. дар доираи омодагиҳо ба ин ҷашн таъмиру азнавсозии даҳҳо иншооти гуногун таъинот амалӣ гардида истоданд. ин иқдомҳо пеш аз ҳама ба ҷавобгӯ намудани муассисаҳои иҷтимоӣ ба талаботи замон, фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсилу фаъолият, беҳтар намудани рӯзгор, ҳамчунин таъмини имкониятҳои истироҳату фароғати сокинон равона шудаанд. тибқи иттилоъ, аксари корҳои созандагӣ бо иштироки фаъол ва ҳавасмандии баланди сокинону соҳибкорони маҳаллӣ анҷом ёфтаанд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳия 171 адад иншооти ҷашни банақша гирифта шудааст. то ин дам 162 адад инонро ба истифода додем ки 88% нақшаро ташкил медиҳад. бунёд ва таҷдиди бинову иншоот асосан дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ, саноат, савдову хизматрасонӣ ва варзиш ба роҳ монда шуда, ҳамзамон ба таъмиру азнавсозии роҳҳои мошингард таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардидааст. саҳму ҳиссагузории аҳли ҷомеа ва соҳибкорон дар ободонии роҳҳо ва инфрасохтори маҳаллӣ омили муҳими пешрафту рушд ва симои нави ноҳия маҳсуб меёбад. дар бунёди иншооти ҷашнӣ ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар бахусус дар самти бунёди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ҷиҳати фарогирии бештари кӯдакон ба таҳсилоти барвақтӣ, бунёди иқтидорҳои нави истеҳсолӣ бо мақсади саноатикунонии босуръати кишвар, таъмиру азнавсозии роҳҳои мошингард дар заминаи баровардани кишвар аз бомбасти коммуникатсионӣ, кашонидани хатти оби нӯшокӣ дар деҳаҳои навбунёд ва дурдаст, дар заминаи амалигардии 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028, бунёди муассисаҳои соҳаи тандурустӣ дар деҳаҳои дурдаст ҷиҳати дастрасии доимӣ доштани сокинон ба хизматрасонии тандурустӣ ва дигар иншооти таъминкунандаи рушди маҳал ва шароити арзандаи рӯзгори сокинон ба инобат гирифта шудааст. бо ҳамин гуна рӯҳияи созанда ва эҳсоси баланди масъулият, аҳли ҷомеаи ноҳияи қубодиён назди худ мақсад гузоштанд ки бо фаъолияти пурсамар ва меҳнати содиқона ҷашни барои ҳар як сокини кишвар муқаддасу ифтихорофарин 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои назарраси меҳнативу истеҳсолӣ истиқбол ва таҷлил намоянд. исмоил соҳибназарён, искандари саид, ноҳияи қубодиён, ахбор. дастгирии соҳибкории занон ба касбомӯзӣ ҷалб намудан ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқии онҳо аз масъалаҳое мебошад ки ҳукумати кишвар ҳанӯз аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. мақсади ин дастгириҳо пеш аз ҳама барои беҳбуди шароити кору зиндагии занон аст. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҷаҳонгир сафарализода. аз соли 2025 то соли 2030 ҳар сол ба андозаи 15 миллион сомонӣ барои ташкили 200 гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон равона мегардад, ҷудо карда мешавад. дар қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба грантҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон барои солҳои 2025-2030 гуфта шудааст ки ҳангоми ҷудо намудани лоиҳаҳои грантӣ ба табақаҳои осебпазири аҳолӣ, занони дорои имконияти маҳдуд ё барои таъмини шуғулнокии чунин занон равона шудааст, занони дорои кӯдаки маъёб, инчунин лоиҳаҳои инноватсионӣ ва рушди соҳаи касбу ҳунарҳои миллӣ афзалият дода мешавад. грантҳои президентӣ барои дастрасӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон барои солҳои 2025-2030 таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мегардад.
мақсад аз амалисозии ҳадафи мазкур фароҳам овардани шароит барои амалӣ намудани ҳуқуқ, имконияти иқтисодии занон, таъмини иштироки баробарии онҳо дар ҳаёти ҷомеа, баландбардоштани қобилияти рақобатпазирии занон дар бозори меҳнат, рушди ҳунарҳои мардумӣ, ба шуғл ва касбу омӯзӣ фаро гирифтани занону духтарон, ташкили ҷойи нави корӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон мебошад. дар заминаи қабули қарори мазкур ва ҷудо гардидани грантҳо, яъне зиёд гардидани грантҳои президентӣ, инчунин таъсиси ҷойҳои корӣ низ зиёд гардид, ташкили курсҳои омӯзишӣ бароҳ монда шуд ва занону бонувоне ки хонанишин буданд ва беҷои кор буданд, онҳо ба ҷои кор таъмин гардиданд. дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз занону бонувон баҳрабардорандаи ана ҳамин грантҳои мазкур ба ҳисоб мераванд. маҳз тавассути чунин иқдомҳои судманди роҳбарияти давлат сатҳи зиндагии мардум рӯ ба беҳбудӣ оварда, занон бо фаъолияти густурда дар иқтисоди миллии кишвар саҳми назаррас мегузоранд. ҳамин аст ки ҳамасола барои занони ҳунарманд, соҳибкор ва пеш аз ҳама ниёзманд грантҳои президентӣ ҷудо карда мешавад. ин тадбир имкон фароҳам меорад ки занони тоҷик дар самти эҳёи ҳунарҳои миллӣ, таъсиси коргоҳҳои хурд, ҳунарҳои дастии қолинбофӣ, парвариши чорво, парранда, моҳӣ, коркарди меваҳои хушк ва рушди соҳаи кишоварзӣ тиҷорати худро пеш мебаранд. бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақому манзалати зан модар дар ҷомеа баланд бардошта шуда, имрӯз занону духтарон дар ҳама самтҳо фаъолияти назаррас доранд. имрӯз занону бонувони мо на танҳо дар дохили кишвар, балки берун аз он низ фаъолияти худро пеш бурда истодаанд ва инчунин он ҳунарҳои миллӣ, он ҳунарҳои мардумие ки аз аҷдоди ниёгони мо ба мо мерос мондааст, имрӯз дар арсаи байналмилал муаррифӣ гардидаанд. ин ҳама дастгириҳои пайдарпай ва ғамхориҳои роҳбари кишварамон мо занону бонувонро водор месозад ки идомадиҳандаи сиёсати пешгирифтаи роҳбари кишвар бошем ва инчунин боз ҳам фаъолияти хешро дар самти рушди ҳунарҳои мардумӣ, муаррифии он ба ҷаҳониён ва инчунин саҳми худро дар таълиму тарбияи дурусти фарзандони худ гузорем барои бунёди ҷомеаи солим, барои бунёди як фазои орому осоиштаи кишвар кӯшишҳои зиёд ба харҷ диҳем. дар замони соҳибистиқлолӣ ба рушди ҳунарҳои мардумӣ ва соҳибкории хурду миёна таваҷҷӯҳи хоса равона гардида, занони эҷодкор ва ташаббускору созанда пайваста дастгирӣ меёбанд. ҳиссаи занону духтарони соҳибкор дар бунёд ва фаъол намудани марказҳои хизматрасонию тиҷоратӣ, иншооти истеҳсолию иҷтимоӣ ва дар ин замина таъсис додани ҷойи нави корӣ то рафт назаррас мегардад. соли гузашта 40 зан аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо гирифтани гранти президентӣ фаъолияташонро дар самтҳои гуногун ба роҳ монданд. Раҷабмоҳ Наврӯзода, сокини ноҳияи Масҷоҳ, аз ин тадбири дастгирии занон баҳраманд шуда бо гирифтани гранти президентӣ маҳсулнокии кори хешро зиёд намуд ва ҳамчунин ба фарзандону духтарони маҳалла ҳунар меомӯзонад. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатӣ. раҷабмоҳ Наврӯзода, сокини ҷамоати диҳоти палдораки ноҳияи Масҷоҳ, гирандаи гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025 мебошад. таври изҳор дошт, 26 сол ин ҷониб ҳунари ҷомадӯзӣ ки аз модараш омӯхтааст, зиндагиро дар қатори дигар аъзои оила пеш мебарад. ба андешаи вай доштани ҳунар барои ҳар як зан, духтар муҳим буда, машғулияти асосӣ, тақвияти кор ва василаи гирифтани даромад маҳсуб меёбад. ҳамарӯза якҷоя бо фарзандон, аъзои хонавода ва дар бисёр маврид ҳамсоягон фарзандони онҳо кори худро давом дода, дигар наврасону ҷавононро меомӯзонанд. тақдими гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маблағи 40 000 сомонӣ дар соли 2025 ба ин оила барои пешрафти кор имконияти васеъ фароҳам овардааст. курпичи медӯзам, болиш медӯзам, 5 духтарам ҷумадӯзи чевраям. ҳам курта медӯзам, ҳам ҷума медӯзам, рафида медӯзам. ما زنه بچه ها نونه کلان میکنیم. من رفیداق باوی رفیداقتی در 3 روز یک جمعه تیار میکنیم. همین محصولات ما تیار میکنیم، خریدارش به حد بسیاره. با پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان منتداری خودم را اظهار میکنم که ما زنای تاجیک را دستگیری کردن، زندگیمون پیش میبریم. کاری اهل اویلی раҷабмоҳ Наврӯзода танҳо бо ҳунари ҷомадӯзӣ маҳдуд намешавад, балки дигар нақшу нигори миллӣ, ҷиҳози рӯзгор, рахти хоб, ороиши хона бо матоъ ва нақшҳои гуногун дошта, рафидаҳо барои кор дар танӯр, пухтани нон мувофиқи дархости муштариён тайёр менамоянд.
همین جمعه ها رو ما میدوزیم، هم خیلی کوبه ها میمانیم، هم خیلی استرای خوشرو میچسبانیم. این کارش مشکل اونه که ما عادت کردیم، این کارش برای ما آسان است. حرکت میکنیم که این چیزی ما به صفت بیاد و با خریداراش بسیار شوند. دستگیری زنان، راهنمایی آنها به تقویت کار و فعالیت در سمت صاحبکاری استحصالی هنرمندی و در این زمینه بهتر کردن سطح زندگی آنها در مد نظر حکومت جمهوری تاجیکستان قرار داشته، از سال 2006 این جانب همساله تقدیم گرانت‌های پرزیدنتی و زنان، زیاد شدن شماره گرانت‌ها و مبلغ آن برای پیشبرد فعالیت اقدام نظررس و نتیجه بخش محسوب می‌یابد. در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد سال 2025 40 نفر زنان از این تدبیر تحکیم فعالیت بهره‌مند شدند و عین زمان فعالیت نظررس دارند. محمود احمدی، دلشاد یوسفی، ولایت سوغد، اخبار. با اقدام وزارت مدافع به افتخار 33مین سالگرد تأسیس قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در میدان تانکرانی نوتأسیس مسابقه راندن ماشین‌های جنگی بین دسته‌های وزارت مدافع، گواردیای ملی، قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی و قشون‌های داخلی وزارت کارهای داخلی براه مانده شد. توجه نمایید. در اساس دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президент ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати омодагиҳо ба таҷлили бошукӯҳи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва татбиқи бомароми чорабиниҳои ба нақша гирифташуда дар вазорати мудофиаи мамлакат ҷаласаи корӣ доир гардид. дар ҷаласа муовини котиби шӯрои амнияти ҷумҳурӣ, сарпрокурори ҳарбӣ ва намояндагони сохторҳои қудратӣ аз ҷумла вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, гвардияи миллӣ, қушунҳои сарҳадӣ, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, хадамоти иҷро, инчунин аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва роҳбарони дигар муассисаву идораҳои давлатӣ иштирок доштанд. нахуст ҷаласа аз ҷониби вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ифтитоҳ гардида вобаста ба мавзӯи ҷаласаи навбатӣ дастуру супоришҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон ироа гардид. зимнан таъкид карда шуд ки ҳайати шахсии артиши миллӣ, кормандони сохторҳои қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқу тартиботро зарур аст ки ҷиҳати сазовор таҷлил намудани ин рӯйдоди муҳими таърихӣ ва санаи хоси давлатдории мустақили миллӣ бо ташкили ҷамъомаду чорабиниҳои муҳими низомӣ аз ҷумла паради ҳарбӣ ва дигар ҳамоишҳои ҳарбӣ ватандӯстӣ аз худ масъулияти баланд нишон дода вазифаву ӯҳдадориҳои пуршарафи худро сарбаландона иҷро намоянд. ҳамзамон дар ҷараёни кори ҷаласа аз ҷониби масъулини вазорати мудофиа нақшаи баргузории чорабинӣ ва дигар масъалаҳои дахдор ба иштирокчиён расонида шуд. сипас аз тарафи ҳозирин мубодилаи афкор сурат гирифта баҳри дар сатҳи зарурӣ ташкил ва баргузор намудани чорабиниҳои муҳими ба нақша гирифташуда фикру мулоҳизаҳо пешниҳод гардид. маврид ба зикри хос аст ки паради ҳарбӣ аз муҳимтарин чорабиниҳои низомӣ ба ҳисоб рафта он бо ҷалби васеъи ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони ниҳодҳои қудратии кишвар ба ифтихори ҷашнҳои бузургу муқаддаси миллӣ аз ҷумла истиқлоли давлатӣ бо шаҳомати хоса ташкилу гузаронида мешавад. ташкили пайвастаи чунин як чорабинии пуршукӯҳи ҳарбӣ дар замони соҳиб истиқлолӣ аз нерӯи тавоно будани артиши миллӣ ва иқтидори мудофиавии тоҷикистони азиз шаҳодат медиҳад. низоми устувори бонкӣ дар таъмини рушди иҷтимоиву иқтисодӣ бахусус пешрафти соҳаҳои афзалиятнок, баланд бардоштани иқтидори содиротии кишвар, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва васеъ намудани манбаъҳои даромади иловагии буҷети давлатӣ нақши муҳим мебозад. ҳоло дар кишвар тадбирҳо барои таъмини хизматрасониҳои бонкӣ тақвият дода мешавад. гузориши навбатӣ дар ин хусус таҳия шудааст. низоми устувори бонкӣ дар таъмини рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ба хусус пешрафти соҳаҳои афзалиятнок, ҷалб намудани сармояи дохиливу хориҷӣ нақши муҳим дорад. ташкилотҳои қарзии молиявӣ яке аз қисмҳои пайвасткунандаи байни саноат ва савдо, кишоварзӣ ва аҳолӣ мебошад. дар соли 2025 ҷалби сармояи хориҷӣ ба низоми бонкии кишвар тамоюли мусбит дошта, аз 304 миллион сомонӣ ворид гардида ба сармояи оиномавии ташкилотҳои қарзӣ 114 миллион сомонӣ ба сармояи хориҷӣ
рост меояд. Дар соли 2026 ҷалби минбаъдаи сармоя махсусан маблағгузориҳои дарозмуддат идома ёфта, он пеш аз ҳама барои қарздӣ ва рушди соҳаҳои афзалиятнок равона мегардад. طبق معلومات آماری در سال 2025 از جانب تشکیلات‌های قرضی مالیوی با مبلغ 49.4 میلیون دلار آمریکایی سرمایه مستقیم خارجی جلب گردیده است که این نشان دهنده نسبت به سال 2024 17 میلیون دلار آمریکایی زیاد می باشد. تشکیلات‌های قرضی مالیوی با مقصد جلب بیشتر پسندازهای اهالی محصولات نو پسندازی را با شکل‌های نو امانتگذاری به مشتریان پیشنهاد می‌نمایند. با تشکیلات‌های قرضی توصیه داده شده است که محصولات معاصر پسندازی را رشد دهند و خدمت‌رسانی رقمی را وسیع نمایند. امروز چنین خدمت‌رسانی مثل حامیان بانکی، پرداخت توسط کیو رمزها و بانکینگ مبیلی فعالانه استفاده می‌شوند. با در نظر داشتی اون اقدامات و تشبس‌هایی که امروز امانت بانک با مقصد جلب بیشتری امانت‌های شخصانی حقوقی و واقعی را اندازی نموده ایستاده است. بقیه آنها زیاده از 9.1 میلیارد سومانی را تشکیل می‌دهد که نسبت به سال 2024 زیاده از 33% زیاد می‌باشد. اگر سال 2024 حجم امانت‌های تشکیلات‌های قرضی کشور 25.5 میلیارد سومانی را تشکیل می‌داد، این نشان داد در سال 2025 به 33.9 میلیارد سومانی برابر گردیده است. افزایش در این دوره به 8.4 میلیارد سومانی یا 32.8% زیاد گردیده است. در ترکیب پسندازها حصه شخصان حقوقی 43.5% و حصه شخصان واقعی 56.5% را تشکیل می‌دهد. در دایره بهتر نمودن سطح و صفت خدمت‌رسانی در سمت پیشنهاد قرضها از جانب تشکیلات‌های قرضی با ساحه‌های گوناگون اقتصادیات کشور نشان دهنده‌ها در مقایسه با سال 2024 افزایش یافته است. مبلغ‌های قرضی که به‌واسطه برای رشد فعالیت صاحبکاری روانه گردیده است در سال 2025 زیاده از 829 میلیون سومانی را تشکیل نموده ایستاده است که این به‌واسطه در اختیاری زیاده از 10,000 مشتریان قرار دارد و امانت بانک کوشش نموده ایستاده است که عین زمان مبلغ‌های قرضی را بیشتر برای رشد فعالیت صاحبکاری پیشنهاد نماید. حجم قرض‌های در سال 2025 از جانب نظام بانکی مملکت به اهالی و صاحبکاران داده شده 30 میلیارد سومانی را تشکیل کرد که در مقایسه با سال 2024 5.4 میلیارد سومانی یا 22.1% زیاد می باشد که فعالناکی اقتصاد ملی و صاحبکاران را نشان می دهد. هر قدری که از جانب بانک ها و تشکیلات های قرضی به اهالی و سوبیکت های خواجگیدار قرضهای دسترس زیاد پیشنهاد کرده شود، سرعت رشد ساحه های اقتصادی و اجتماعی و سطح زندگی اهالی همان قدر بلند می گردد. дар тоҷикистон нерӯгоҳҳои бодӣ ва офтобӣ фаъол мегарданд бо мақсади расидан ба ҳадафҳои стратегии рушди иқтисоди сабз ҷиҳати бунёди нерӯгоҳҳои барқӣ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва то соли 2030 ба ҳаҷми накам аз 1000 мегаватт расонидани иқтидорҳои алтернативии истеҳсоли энергияи сабз, яъне бо истифодаи захираҳои офтобии бовнӣ тадбирҳои амалӣ андешида мешаванд. дар ин замина имконот мавҷуд буда иқтидорҳои тавлиди нерӯи барқ аз офтоб роҳандозӣ мешаванд. гузориш дар ин хусус. консепсияи самаранок. тибқи арзёбии коршиносон дар ояндаи наздик тоҷикистон метавонад бо истифода аз иқтидорҳои тавлиди нерӯи барқ аз сарчашмаҳои барқароршаванда дар ҷаҳон мавқеи намоёнро ишғол намояд ва ба содироткунандаи азими қувваи барқ дар минтақа табдил ёбад. яке аз стратегияҳои муҳиме ки барои расидан ба иқтисоди сабз яъне пурра ва кишвари сабз табдил додани ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ин стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 ба ҳисоб меравад. яке аз нишондиҳандаҳои калидии стратегияи рушди иқтисоди сабз ин пурра ба роҳ мондани нерӯи азияти экологии тоза яъне энергияи сабз мебошад. ҳамакнун дар асоси нақшаҳои фаъолият корхонаву маҷмӯаҳои хизматрасонӣ тарҳҳои мукаммал тартиб дода ба дастовардҳо ноил мешаванд. таррезии нақшаҳо дар асоси дурнамо инак бо дар назардошти татбиқи ҳадафҳои рушди устувор ва амалӣ намудани нақшаҳо дар асоси стратегияву барномаҳои давлатӣ барои истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия, лоиҳаҳои техникии иқтисодӣ, таҳризӣ
марказӣ ва амалӣ мегарданд. طبق نقشه عملی استراتژی برای سالهای 2023 برای رشد ساحه انرژتیک یک قطار هدف‌های گذاشته شده بودند، از جمله با 23.9 میلیارد کیلووات ساعت رسانیدن استحصال انرژی برق و با 15% رسانیدن تلفات نیروی برق و بیش از 3.7 میلیارد رسانیدن صادرات نیروی برق. اینچنین طبق نقشه عمل استحصال نیروی برق از دیگر منبع‌ها در سال 2025 با 1.4 میلیون کیلووات ساعت مقرر شده بود که در سال 2025 1.9 میلیون کیلووات ساعت نیروی برق از حساب دیگر منبع‌ها استحصال گردید. در زمینه هدایت‌ها بهر جاری نمودن استفاده تکنولوژی تولید برق از حساب نورهای آفتاب، امروز از جانب اکثر کارگاه و شرکت‌ها لویحه‌ها آماده شده در زمینه یک بازه مکمل خدمت‌رسانی تطبیق می‌گردند. واسه نمودن مقیاس نصب پانل‌های آفتابی در انشاءات تعیینات اجتماعی و اقتصادی بخصوص در دهات و راه‌اندازی تکنولوژی‌های آفتابی در شبکه‌های گرم‌دهی امروز در مد نظر است. در تاجیکستان در یک سال تقریبا 2800 تا 3000 ساعت نوردهی آفتاب وجود دارد و این معنی آن را دارد که روزهای آفتابی در کشور قریب 300 روز را در بر میگیرد. به حساب میانه هر روز تقریبا 7-8 ساعت نورهای آفتاب جلوه میکند. پانل‌های آفتابی تکنولوژی معاصر و هدف مهم برای رسیدن به انرژی از جهت اکولوژی تازه و اقتصادیات ثمرناک عصر 21 دانسته می‌شود. از سال 2025 در ساختارهای شبکه‌های برق شهر و ناحیه‌ها اضافه‌نویسی انرژی برق به صورت حسابی مشتریان در حجم بیش از 321 میلیون کیلووات ساعت با مبلغ 106 میلیون سومانی آشکار گردیده است. این نشان داد امروز ضمن نشست مطبوعاتی از جانب مسئولان اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به خبرنگاران گفته شد. وابسته به این حالت‌ها مواد ترتیب داده شده به مقامات دخلدار ارسال گردید. همچنین در دایره تدبیراندیشی‌های مشترک با مقامات حفظ حقوق و سنجش‌های مستقلانه اگنتی سال 2025 نسبت به 406 کارمند شبکه‌های برق پرونده‌های حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شدند. در برابر این طبق خلاصه‌های اگنتی نسبت به گناهکاران زیاد از 130 پرونده جنایتی آغاز گردید. در نشست خبری همزمان ابراز گردید که اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان همچون نهاد نوتأسیس مقامات اجرایی مرکزی حاکمیت دولتی فعالیت را طبق دستور و سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون به راه مانده در دایره صلاحیت و عهده‌داری‌هایش کارهای معین را به انجام می‌رساند. در نشست خبری کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تاکید گردید که سال گذشته از جانب کمیته ساختارهای محلی و اتفاق جوانان تاجیکستان در سمت تطبیق سیاست دولتی جوانان زیاده از 42000 چاره‌بینی برگزار گردیده است. همزمان ضمن نشست مطبوعاتی تاکید گردید که سال 2025 از جانب کمیته و تشکیلات جمعیتی فدراسیون‌های ورزشی کشور 1540 نفر ورزشکار از جمله 450 بانوی عضو دسته‌های منتخب جمهوری تاجیکستان از نمود ورزش المپی و غیر المپی با 112 مسابقه سطح بین المللی ورزشی سفربر گردیده. با خزینه ورزشی کشور 510 مدال از جمله 140 طلا، 166 نقره و 204 برنجی وارد نمودند. در این دوره 510 مرتبه پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان در مسابقه های سطح بین المللی با شرافت دستاورد ورزشکارانمان بلند برداشته شده. 140 مرتبه سرود ملی به خاطر دستاورد آنها در مسابقه های سطح بین المللی صدا داده است. امروز ضمن برگزاری نشست خبری از فعالیت یک ساله مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه نتیجه گیری کرده شد. با تاکید مسئولان سال 2025 گردش سودای خارجی در پایتخت 1.8 میلیارد دلار را تشکیل داده است که نسبت به سال گذشته 23.3% زیاد می باشد. در این دوره از جانب 854 کارخانه صنعتی به مبلغ بیش از 6.8 میلیارد سومانی محصولات صنعتی استحصال گردیده، 63 کارگاه و کارخانه نو با تأسیس بیش از 8000 جای کاری ساخته به استفاده داده شد. همزمان ضمن نشست خبری مسئولان به خبرنگاران اطلاع دادند که در 9 سال اخیر از حساب همه منبع‌های سرمایه‌گذاری در پایتخت بیش از 1287 انشاءات به مبلغ عمومی 28.3 میلیارد سومانی ساخته شده است.
дар ин давра беш аз 4.1 миллион метри мураббаъ иншооти маъмурӣ, хонаҳои истиқоматӣ ва марказҳои савдою хизматрасонӣ ба истифода дода шуда, ҳоло дар пойтахт бо иқдомҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ сохтмони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва томактабӣ, меҳмонхонаҳо, иншооти иҷтимоиву фарҳангӣ, варзишӣ, сайёҳӣ, марказҳои бузурги савдою хизматрасонӣ, корхонаҳои нави саноатӣ ва роҳҳои мошингарди дусе қабата идома дорад. дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон рӯнамоии албоми илмии ганҷинаи тахти сангин баргузор гардид. Ин нашр ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, 25-солагии осорхонаи миллии бостонии Тоҷикистон ва дар доираи омодагӣ ба таъсиси қонуни тамаддуни ориёӣ ба таб расидааст. идомаи мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон рӯнамои албоми илми ганҷинаи тахти сангин баргузор гардид. Ин нашр ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва дар доираи омодагӣ ба таъсиси қонуни тамаддуни ориёӣ ба таб расидааст. масъулин иброз доштанд ки бо дастгирии доимӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои охир ба масъалаи ҳифз, омӯзиш, муаррифии шоиста ва тарғиби мероси гаронбаҳои аҷдодӣ, бузургдошти шахсиятҳои барҷастаи таърихиву адабӣ, ёдгориҳои нодири таърихӣ ва таҷлили санаҳои муҳими таърихӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, корҳои назаррасеро дар самти таҳкими худогоҳӣ, худшиносӣ ва ифтихори миллӣ амалӣ гардиданд. таъкид шуд ки нашри албоми ганҷинаи тахти сангин рӯйдоди муҳим ва таърихӣ ба шумор меравад. ин бори аввал аст ки дар доираи фаъолияти Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва осорхонаи миллии бостонии Тоҷикистон чунин албоми бунёдӣ ва яке аз ёдгориҳои нодири кишвар бахшида мешавад. зикр гардид ки таъсиси қонуни тамаддуни ориёӣ иқдоми муҳими стратегӣ буда, албоми ганҷинаи тахти сангин нахустин қадами амалӣ дар роҳи татбиқи он мебошад. ин нашр на танҳо маҷмӯаи аксҳо, балки натиҷаҳои таҳқиқоти амиқи илмӣ ва ҳамкории мутахассисони соҳа аст. мувофиқи қарори кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон дар мавсими соли ҷорӣ дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ 12 даста дар 2 марҳила баромад хоҳанд кард. баъд аз қуръапартоӣ дар даври аввал рақибони дастаҳо муайян гардиданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар кохи Парфенони шаҳри Душанбе маросими қуръакашии бозиҳои чемпионати Тоҷикистон 2026 миёни дастаҳои Лигаи олӣ баргузор гардид. мувофиқи қарори кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ин мавсим дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ 12 даста дар 2 марҳила баромад хоҳанд кард. баъд аз қуръапартоӣ дар даври аввал рақибони дастаҳо муайян гардиданд. мавсими нав дар 2 давра сурат гирифта, ҳар як даста бо ҳар рақиб ҳам дар хона ва ҳам дар сафар бозӣ мекунанд. боиси ифтихор аст ки футбол дар кишвари маҳбубамон яке аз варзишҳои маҳбуб ба ҳисоб рафта сол аз сол рушд меёбад. бозиҳои чемпионати Тоҷикистон дар мавсими кунунӣ боз ҳам ҷолибтару ҷаззобтар доир гардида, рақобати солими дидании бошгоҳҳои кишвар хотири мухлисони футболи ватаниро дар дохил ва хориҷ шод мегардонанд. оғози мавсими нави Лигаи олии Тоҷикистон 6 марти соли ҷорӣ ба нақша гирифта шудааст. дар шаҳри Душанбе бо иштироки ситоди нави мураббиёни тими Истиқлол нишасти хабарӣ баргузор шуд. дар нишаст сармураббии нави тими дастаи Истиқлоли Душанбе вобаста ба бозиҳои навбатии даста ба суолҳои рӯзноманигорон посух дод. бошгоҳи Истиқлол бо Виталий Левченко, ҳимоятгари даргузашта маъруфи мунтахаби Тоҷикистон, то охири соли 2026 шартнома ба имзо расондааст. ҳамчунин дар нишаст ситоди нави мураббиёни ин даста ҳам маълум шуд. Виталий Левченко солҳои 2020-2022 сармураббии тими Истиқлол буд. таҳти роҳбарии ӯ даста қаҳрамони Тоҷикистон гардида дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё бо муваффақият ҳунарнамоӣ кардааст. дар оянда масъулон ба тақвияти ҳамкории мутақобила бо мухлисон, даъвати бозигарони бо таҷриба низ барои роҳат ёфтани дастаи Истиқлол талош менамоянд. идомаи ахбор. тибқи иттилои агентии обу ҳавошиносии кишвар пагоҳ дар баъзе минтақаҳои ҷумҳурӣ бориши барфу борон дар назар аст. бо ин мақсад аз ронандагон хоҳиш карда мешавад ки дар ин рӯзҳои сардӣ безарурат ба сафар набароянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон.
масъулини раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси иттилои агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба маълумоти ронандагони воситаҳои нақлиёт ва шаҳрвандони ҷумҳурӣ мерасонад ки 6 феврали соли 2026 дар водиҳо ва баъзе ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ боришоти бо шиддати борону барф дар назар аст. хусусан фаромадани тарма дар минтақаҳои майхӯра ва зидаи шоҳрои автомобилгарди душанбе хуҷанд чаноқ, инчунин шоҳрои душанбе ваҳдат лахш ва душанбе кулоб кулма боқӣ мемонад. аз ин лиҳоз масъулини раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз ронандагони воситаҳои нақлиёт ва шаҳрвандон хоҳиш менамояд ки безарурат ба минтақаҳои кӯҳӣ ба сафар набароянд. ҳангоми зарурият ба сафар баромадан бо худ таҷҳизоти зидди лағжиш, таноб, занҷир ва дигар ашёҳои заруриро дошта бошанд. раванди омӯзиш бо истифода аз усули нави барномаи таълиму тарбия дар муассисаҳои томактабӣ ба ташаккули шахсият ва таҳкурсии устувори омӯзиши инкишофи нутқ ва зеҳнии кӯдакон мусоидат менамояд. бо мақсади омӯзиши усулҳои муосири таълиму тарбия дар кӯдакистонҳои шаҳри Душанбе семинарҳои омӯзишӣ ҷараён дорад. гузориши навбатӣ дар ин хусус. бо мақсади иҷрои барномаи таълиму тарбия дар муассисаҳои томактабии кишвар дар кӯдакистони 144 ноҳияи синои шаҳри Душанбе семинари машваратии омӯзишӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони вазорати маориф, сармураббиёни кӯдакистонҳои ноҳияи шоҳмансури шаҳри Душанбе иштирок намуданд. таъкид гардид ки амалишавии барномаи мазкур раванди мақсаднокест ки қобилият, шавқу рағбат, хусусиятҳои ҷисмонӣ, равонӣ, зеҳнӣ ва фарҳангии кӯдакони синни томактабиро инкишоф дода, таълиму тарбияи кӯдакон, инчунин омода намудани онҳо дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мусоидат менамояд. муҳтавои барномаи таълимие ки дар ҷумҳурии тоҷикистон барои муассисаҳои томактабӣ ба тозагӣ таҳия шудааст, онро ба кормандони муассисаҳои томактабӣ муҳтавои ин барномаро расонидан аст. имрӯз мутахассисон ва ходимони илмии пажӯҳишгоҳи рушди маориф бо даъвати кормандони мутахассисони сарраёсати маориф ба ин семинар иштирок карданд ва муҳтавои ин барнома усулҳои инноватсионӣ ва истифодаи технологияи муосирро талаб мекунад. ҳамқадами замона шудани кӯдакони имрӯза инчунин роҳ ёфтан ба таҳсилоти ҷаҳони муосир мусоидат мекунад. раванди омӯзиш бо истифода аз барномаи таълиму тарбия барои кӯдакон беҳтар гардида, ба сатҳу савияи донишомӯзии кӯдакон бо суръати тез аз бар намудани дониш, инкишофи нутқ ва зеҳни кӯдакон мусоидат менамояд. дар ноҳияи рашт ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 18 муассисаи кӯмаки аввалияи тиббӣ ба истифода дода шуд. бо анҷоми корҳои сохтмонӣ ҳамаи биноҳо бо таҷҳизоти тиббӣ таъмин гардидааст, то сатҳу сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар гардад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи рашт баробари дигар соҳаҳо ба пешрафти соҳаи тандурустӣ ва таъмини солимии ҷомеа заминаи воқеӣ гузошт. аз ҷумла давоми 5 соли охир аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ қариб 18 иншооти хуштаҳру замонавӣ сатҳи кӯмаки аввалияи тиббӣ ба маблағи беш аз 114 миллион сомонӣ бунёду ба истифода дода шудааст. дар раванди корҳои ободонӣ бо дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин давра боз як қатор барномаҳои соҳавӣ амалӣ шуданд ки ҳамаи ин ғамхориҳо ба хотири беҳтар намудани шароити ташхису табобат ва ҳифзи сиҳатии аҳолии ноҳияҳои кӯҳистон равона шудааст. аз ҷумла дар партави ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар доираи ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар деҳаи нимичи ҷамоати деҳоти Ҷафар ва шаҳраки Навобод биноҳои дуошонаи маркази саломатӣ ба истифода дода шудааст. дар ин маркази саломатӣ деҳаи нимич айни замон 12 нафар табибони соҳибкасб аз шароитҳои мавҷуда истифода бурда
به اهالی دهه خدمت طبی میرسانند. بیمارخانه منطقوی دهه نیمیچ به 8977 نفر خدمت طبی رسانده ایستاده است. بیمارخانه مذکور دارای 10 کت بستری بوده، در آن بیماران بستری و توبت کرده می شوند که نسبت به سالهای پیشینه مشکلات مردم خیلی برطرف شده است. دوام 5 سال آخر با دستگیری وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی و دیگر سرچشمه‌های مبلغ‌گذاری به مبلغ 10 میلیون سامانه دستگاه و تجهیزات طبی، داروواری، نقلیات و دیگر واسطه‌های ضروری به مؤسسه‌های کمک اولیه طبی ناحیه رشت کمک رسانیدند تا بیماران در محل زیستشان به تشخیص و طبابت فرا گرفته شوند. در ناحیه رشت 78 مؤسسه‌های کمک اولیه طبی فعالیت داشته، 62 نفر طبیبان صاحب کسب و 251 نفر کارمندان میانه طبی به 145,000 نفر اهالی خدمت طبی میرسانند. با استقبال جشن 35 سالگی در یک قطار دهات دوردست ناحیه رشت بنیاد بنگاه‌های طبی به نقشه گرفته شده است که تا در آینده تشخیص و طبابت بیماران در محل زیستشان انجام داده شود. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. بر اثر آفت طبیعی در ایتالیا 3000 نفر به جای امن کوچانیده شد. در پرتغال دوام چند روزی اخیر آبخیزی و طوفان پای در پای ادامه دارد. شرح این و دیگر خبرها از خارج کشور. در اسپانیا طوفان لیوناردو با معلومات ضرری جدی طوفان در اندلوسیا بسیارتر به قید گرفته شده است. در نتیجه راهها بسته شده، خانه‌های استقامتی زیر آب ماندند. تقریبا 3000 نفر را به جای امن کوچانیدند. حرکت قطارها تا مدت قطع گردید. در بعضی منطقه‌ها مکتب‌ها و دیگر کارخانه‌ها بسته شدند. در بسیاری از منطقه‌ها آبی دریاها بالا رفته، احتمال است که آبخیزی به عمل آید. درباره آسیب دیدگان معلومات وجود ندارد، اما مقامات به ساکنان هشدار می‌دهد که در چنین وضعیت‌ها احتیاطکار باشند. بارشات از حد زیادی باران باعث قطع گردیدن برق و خرابشوی اینفراستراکچورها در پرتغال گردید. از سبب بلند شدن آب دریای تژو مقامات محلی راههای ساحلی و راههای پیاده‌گرد را در پرتغال تا مدتی بستند. یادآور می‌شویم که در هفته‌های اخیر پس از ضرر طوفان کریستین زیاده از 115,000 نفر به برق ماندند. در استرالیا نرخ قهوه قیمت باقی میماند. در اکثر قهوه‌خانه‌ها و طربخانه‌ها نرخ قهوه نسبت به سال گذشته قیمت‌تر شد. در سال‌های اخیر نرخ میانه شکلات سفید 30% بالا رفت. در شهرهای استرالیا خریداران برای خریدن قهوه تقریباً $650 پرداخت می‌کنند. آنها در یک سال برای قهوه تقریباً $8 میلیارد صرف می‌کنند. برزیلیا و ویتنام که در مجموع بیش از نصف قهوه را در جهان استحصال می‌کنند، در سال‌های اخیر با مشکلات نظررسی اقلیم روبرو شدند. تغییریابی اقلیم به حاصلنوکی تاثیر می‌رساند. سبب بلند گردیدن نرخ‌ها را در نامساعد آمدن اقلیم نیز ربط می‌دهند. سفر ناسا به ماه به تأخیر گذاشته شد. سبب به تأخیر افتادن این سفر گم شدن هیدروژن مایع هنگام پرواز است. طبق اطلاع منبع در ماه مارس طبق نقشه 4 کیهانورد به سفر 10 روزه به ماه می‌روند. این مرحله دومی برنامه ماهتابی پس از پرواز به سرنشینی سال 2022 است. این اولین پرواز به دورترین نقطه کیهانی خواهد بود. در ناحیه فیض‌آباد در دایره برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 در میدان 7 گکتار نهالخانه نو بنیاد کرده می شود. تا امروز در دهه شیرمانی ناحیه در میدان 2 گکتار نهالخانه نو بنیاد شده است که هدف از تشکیل چنین خوجگی های نو تامین ساکنان و باغداران با نهالانی به اقلیم منطقه مطابق می باشد. گزارش در این خصوص. نهالخانه نوی که از جانب سهمدار خدای نظر کریموف در دهه شیرمانی جماعت دهات مهرآباد در ناحیه فیض‌آباد تشکیل کرده شده است، در آن نهالهای آرایشی و همیشه سبز پرورش کرده می شود. مساحت عمومی نهالخانه نو بنیاد 2 گکتار بوده، حالا در آن 5000 بیخ نهالی به اقلیم ناحیه مطابق پرورش می‌یابند. هدف از تشکیل چنین خواجگی‌های نهال پروری در عمل تطبیق نمودن برنامه دولتی کبودیزارکنی مملکت تا سال 2040 و سرسبز و خرم نمودن دیار ارزیابی می‌گردد.
در ناحیه فیض‌آباد با مقصد تامین و دسترسی خواجگیداران و سهمداران و ساکنان با نهال‌های همیشه سبز، آرایشی و میوه‌دهنده به اقلیم مطابق طبق نقشه پیش‌بینی گردیده در میدان 7 هکتار نهالخانه بنیاد کرده می شود. مسئولین شعبه حفظ محیط زیست هم جهت عملی نمودن برنامه دولتی کبودیزارکنی مملکت تا سال 2040 تصمیم گرفتند که در میدان 2 هکتار خواجگی نهال پروری تشکیل نمایند. برای نائل شدن به چنین هدف عین حال میدان زمین برای تأسیس خواجگی نهال پروری جدا گردیده از جانب مسئولان کارهای بنیادی به اتمام رسانیده شده است. اداره دولتی خواجگی جنگل ناحیه هم اقدام گرفتند که سال جاری در میدان 1 هکتار نهالخانه نو تشکیل نمایند. با راه اندازی چنین تدبیر در خواجگی های نهال پروری در ناحیه تأسیس داده شده امکانیت فراهم آورده می شود که در آینده زیاده از 36,000 بیخ نهالی درختان گوناگونی به اقلیم مطابق پرورش کرده شود. محمد علی عبدالکریم، ایوبی محموراد، خیرالله خالمومینزاده، فیض‌آباد اخبار. بیننده های عزیز، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. تنسیت و خانوباد باشید. سلام بینندگان گرامی، شما را با وضع هوای کشور برای پگاه 6 فوریه سال 2026 شناس می‌نماییم. متخصصان اگنتی آب و هواشناسی کشور اطلاع می‌دهند که در ولایت مختار کوهستانی بدخشان هوای تغییرآونده پیشگویی شده در بعضی ناحیه‌ها بارشات باران و برف به عمل می‌آید. حرارت هوا در غرب ولایت شبانه 38 درجه خنک، روزانه 5 درجه گرم. در شرق ولایت شبانه 17-22 درجه، روزانه 2-7 درجه خنک می شود. در ولایت ختلان هوای تغییرآونده پیشگویی شده بارشات باران و برف در نظر بوده. در بعضی ناحیه‌ها با شدت باریده، در ناحیه‌های الوهیده تمن می‌فراید. حرارت هوا در وادی شبانه 5 درجه، روزانه 2-7 درجه گرم. در ناحیه دامنکویی شبانه از 2 درجه خنک تا 3 درجه گرم، روزانه 5 درجه گرم. در بعضی ناحیه‌ها تا 4-9 درجه گرم می شود. در ولایت سوخت هوای تغییرآونده پیشگویی شده در بعضی ناحیه‌ها بارشات باران و برف در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه از 2 درجه خنک تا 3 درجه گرم، روزانه 1-6 درجه گرم می شود. در ناحیه کوی شبانه 2-7 درجه، در بعضی ناحیه‌ها تا 9-11 درجه خنک، روزانه از 2 درجه خنک تا 3 درجه گرم می شود. در ناحیه‌های تابع جمهوری هوای تغییرآونده پیشگویی شده در بعضی ناحیه‌ها بارشات باران و برف در نظر بوده. در ناحیه‌های الوهیده با شدت باریده تمن می‌فراید. حرارت هوا در وادی شبانه از 1 درجه خنک تا 4 درجه گرم، روزانه 1-6 درجه گرم. در ناحیه‌های کوی شبانه 7-12 درجه خنک، در بعضی ناحیه‌ها تا 2-4 درجه، روزانه 5 درجه خنک. در بعضی ناحیه‌ها تا 1-3 درجه گرم می‌شود. در شهر دوشنبه هوای تغییرآونده پیشگویی شده بارشات باران و برف در نظر است. حرارت هوا شبانه از 1 درجه خنک تا 1 درجه گرم، روزانه 2-4 درجه گرم می شود. بینندگان گرامی، در همه گونه وضع هوا به شما تعب خوش و بالیده را تمنا داریم. خیر، سلامت باشید.